ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин аввори имза мо якчанд намуди хонаҳои нав қабул кардем ки пешниҳодтон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ замин, хона, мошин, квартира ягон технико дошта бошед, метавонед суратҳош ҳамроҳи маълумотош рӯй кунем ва рекламашон фурӯшта мегузорем. Ирӯз 9 июли соли 2024 1000 рубл 121 сомонӣ. Ба канали Саудо ТВ хуш омадед. Ирӯза навор астай. Хонаҳои арзон аз шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, тарафҳои Қумсангир, Ҷайҳун, Ҷиликул, шаҳри Кулуб, шаҳри Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Турсунзода, аз Душанбе хулас навори Зур, Сарбанд, Леваканд, ҳастаи тарафҳо ҳам хулас гап беҳтарин хонаҳои арзон аз ноҳияи Хуросон ҳам дорем баҳри шумо. Ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ дар ҳамин навор лайкҳоро занед. Дар канали мо Саудо ТВ подписатся кунед, подписатся. аз наворои нав бохабар мешавем. бачаҳои азиз, илон мо сар мегирем, шумо навора тоқӣ тамошо кунед. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кулуб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, дӯстони азиз, бор ба бисморо ба Тоҷикистон ҳаракат мекунад. касоне ки бор дорен, марҳамат тезтар роӣ кунед, успед када акамон ҳаракат ба Тоҷикистон калестед. дӯстони азиз, тамоми ватсапе ки мондагиам рақамҳои ватсапи шаҳриёра дар тамоми шаҳрҳои Россия студентский билет мекунам. ана зан мард синну сол умуман фарқ надора. одами боваринокай марҳамат кунед, бинависен дар мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Ҷайҳун, Қумсангирда қарор дорад. деҳаи 15 қарор дорад. масоати 5 сотиха дорои 2 комната бо савдои хуб дорад. 155 000 сомон мегам, бо муомилаи хубам дорад. ватсапшон 8301 метавонед занг бизанед, маслиҳат карда бигирен. ду хонага ҳамроҳи калидор, баня, кухни, ҳавзи 18 тонага дорад. термиксам дорад. хулас 4 куб ҳамихастанок, армировани хулас фундамент ҳастай дар ҳолати хуб хулас қарор дорад. успед кунен, хеле вариант хулас нестай мега. 155 000 сомон нархаш, боз камтар муомилаи хубам дорад. деҳаи 5 ноҳияи Қумсангир, Ҷайҳунда қарор дорад. касоне ки мехара ҳамун афоро метавонед занг бизанед, бачако маслиҳат карда бигирен. ша наворои моро ҳаракат карда якумша тамошо кунед, беҳтарин хонаҳоро успед кам бигирен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Кушониён қарор дорад. шаҳри Бохтар бо нархи 220 000 сомонӣ савдо карда мешавад. 3 комната ки масоати 2 сотих дорад. ана ҳамин хона дар ҳол бояд савдо карда шавад. ремонтҳои хона чӣ хел мебинем бачаҳо, бад нестай, ҳолати хубда қарор дорад. ана ҳамин хона 220 000 боз муомилаи хубам дорад. хонаи фурӯшӣ дар ҷамоати Сарвати Истиқлол, участкаи Ленин, аз бозори Фаровон мега 5 километр дур. мактаб 70 метр, масҷид 500 метр, камтарак муомилаи хубам дорад. масоат хулас ҳамин қабластай, мактабаш 70 метра, масҷид бошад 500 метр, разница дорад. дӯстон азиз, ана ҳамин хона бояд савдо шавад бо нархи 220 000 сомонӣ. занг зада маслиҳат карда бигирен. ша мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 2 комната 10 сотих замин масоат дорад, ки фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ, ки боз муомилаи хубам дорад. дӯстон азиз, ноҳияи 5 деҳаи ҷамоати намуна Сомонӣ седа қарор дорад. 145 000 сомонӣ, боз муомилаи хубам дорад. хона дар ноҳияи 5 ҷамоати намуна Мирзоянс мега Сомонӣ седа қарор дорад. Тоҷиксой бо ҳама шароитош, хулас шароити беҳтарин. ана нигоҳ кунед ҳамин ҳолат, ина агароти калон фасон, маълумоти пурра, рақамода занг занед бачаҳои азиз, муомила карда хонара маъқул боша бигирен. срочна савдо карда мешавад.
145,000 сомонӣ муомилаи хубам дорад. дӯстон азиз, беҳуда занг зад нороҳатшон накунем. бача азиз, касоре ки конкретни хонахар ҳастин, ҳамон нафаро занг зад масъала ка бигирен. мардами 5 аминҷа бошен, агар тамошо кунем. ҳастай бачаҳои 5 моро тамошо кестай. бош агар нависем, мо тамошо кесем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Калсавои профессионализа қарор дорад. доми 16 этажа. ин дом аслан дар 8 этаж хона қарор дорад. хонага 61 метри квадратӣ, нархаш 1 метри квадратӣ мега $650. 1 метри квадратӣ бачаҳо $650. анаки 61 метри квадратӣ ба 650 зарб мезанед, чанд қашав ага нарша хулас мебаронед. бардор азиз, хулас зангават ка чахчах кинен. маълумоти пурра рақамҳои WhatsApp +7 926 занг зад бигирен. Саддиқ Балниса Масин Макама наздикай. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки назди ҳавлигӣ 4 комната масоҳати 6 сотиха бо нархи 250,000 сомонӣ савдо карда мешавад. шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, Вахш Savxoz, Кирови Якда қарор дорад. муомила хулас мекунанша. рақамҳо барои тамос 0176 WhatsApp-шон занг бизанен, маслиҳат ка бигирен. навори Саодот ТВ маъқул боша лайкро занед, нависен дар комментария ки Саодот ТВ наворо беҳтарин рафтестай. ҳавли масоҳат 6 сотих, 4 дар хона, кухни, баня, сауна ҳам дорад. дӯстон азиз, хулас шароитро беҳтарин кардагиян. сауна ҳам доштааст. маълумоти пурра рақамҳои WhatsApp да занг занед, маълумоти пурраша аз мо мегирин. ана саунаи фасон кардаги. дӯстон азиз, 250,000 бо муомилаи хубам дорад. дӯстон, чӣ молу маҳсулоте дар шумо бошад ва хоҳед дар канали мо дар фурӯш реклама гузоред, дар WhatsApp-и мо дар аввал дар охир намо мондагиҳои роӣ кинем, мо реклама гизава мекунем, фурӯшта мегузорем. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай ки як комната квартира дар 4 этаж 34 метри квадратӣ, шаҳри Хуҷанд, Ғафуров, поселкаи Ғафуровда қарор доштааст. бо нархи 159,000 сомонӣ савдо карда мешавад. ин нарх беҳад нархи арзон назар ба нархҳои дигар. хулас квартира тамошо кунед, беҳад дар ҳолати хуби, мақсад беҳтарин қарор дорад. зури баъд конкретни касе ки мехара бурд мекунад. як комната квартира, ремонти фасони зур. хоб мактаби 34 дар наздаш қарор дорад. дар хулас 4 этаж қарор дорад. бачаҳои ам мақсад ами арзанда ба нарх боша, агар нависем ки меарзад, чунки мо ин тарафора намедонем, может бит гирдвана шароиташ хуб набоша. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай ки як комната квартира дар 12 этаж 41 метри квадратӣ, шаҳри Душанбе, Гипроземда қарор дорад. 205,000 сомонӣ сохтмони нотамом, яъне ки болоро маҳкам кардана, коробкаи холӣ савдо кардасан. 205,000 сомонӣ, 41 метри квадратӣ дар 12 этаж қарор дорад. сроша сумдора кора, муомилаи хубам мекунем, мега соҳиби ами квартира. рақамҳои WhatsApp 44 40 метавонед муроҷиат карда маълумоти пурраша ёки видеоша ёки суратҳои чоткаи дигаша аз соҳибаш талаб кунед, маъқул боша рафта харидориш кунед. бардор азиз, срочно савдо мешавад. 205,000 сомонӣ. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки дар шаҳри Душанбе бо нархи 500,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. доми 6 этажа, аслан квартира мегӯем, хато намекунем. об свети доимӣ ҳам дорад. дӯстони азиз, хоб ду комната, дом 6 этажа. ин хона дар 1 этаж қарор дорад. 500 та мегам, муомилаи хубам дорад. ду комната 44 метри квадратӣ. WhatsApp-шон 7935 занг зарен. 7 километр пеши мактаб мега. 7 километр мақсадам хуб гуфтесан. хулас мактаби 71 группарои магазини Фирӯз да қарор дорад. ремонти замонавӣ, документҳо 100% бо муомилаи хубам мекунанша. бачаҳои азиз, касоне ки роӣ мекунед хонаотона, маълумототона пурра роӣ кунед. мақсад камбаш хато ошибка роӣ накунед. вақти хондани маълумотода мо ошибка мекунем, мақсад ниёдоб мешавад барои тамошобини азиз.
کسانی که روی میکنین معلومات را پرکا ما در روی میکنین. 500,000 میگه در 7 کیلومتر. ما فکر کنیم که 7 کیلومتر از مکتب دوره خیلی نبوده. میگذاریم به نهم خانه فروشی. خانه فروشی است که نزد حولگی 4 کمناته مساحت 8 سوتیخه. آن همین خانه زمانوی در نوحه خراسان دهه رئیس وید قرار دارد. رئیس وید دهه نوحه خراسان 280,000 سومانی با معامله خوب هم دارد. فروخته می شود حولی فروشی تریتوری نوحه خراسان قشلاقی رئیس ویر. همه چخیلی که در صورت میبینید انا همه حالت میگه سودا میشه. آب سویت کمبود نداره، کلودس هم دارد، خب آشخانه هم دارد، کوخنی. خلاص دیگه معلومات پراشه بچه عزیز. امیر رقمای 88 70 اخیرش میتونین زنگ بزنین، معقول باشه بگیرین. از روی وید به حد خانه فاسون زور ریمونتای زور لیکس کردگی سودا میشه. 280,000 سومانی با معامله خوب هم داره. کرود زاگی حولی فاسون پروژه خوبی زمانوی. میگذره با نهم خانه فروشی. خانه فروشی است که 4 کمناته مساحت 4 سوتیخه شهر وحدت محله نعمان رازیق‌دا قرار دارد. آن همین خانه در حال باید چی سودا کرده شود با نرخ 270,000 سومانی. خانه فروشی از 4 حجره عبارت است. خب 100 کوادرات آب سویت پستانی 4 سوتیخ زمین ورمیکوش قطعی مقصد کردگی. خب کسانی که میخره این همه حالت انا همه سستیان گفته آمردک سودا میشود. حمام دارد. شرک وحدت محله نعمان رازیق‌دا قرار دارد. ریمونتای خونه خلاص بعد نیستی. 2 تا چکدان 2 نمود چکدان دارد. معامله میشود. سودا در نزد خونه در شهر وحدت در محله نعمانی رازیق‌دا قرار دارد. زنگ بزنید معلومات پرشه بگیرین سون عزیز. میگذاریم با دهمی خانه فروشی. خانه فروشی است که نزد حولگی شم در شهر توس محله آبشارونده قرار دارد. بچه‌هایی که دیروز در امو کامنتر افیل سعودت تیوی نویسین از شهر توس خانه نوار کنین. خلاص همیشه یافتیم بالی منی مقصد نرخ هم قیمت نیست و ارزان هم نیست. 5 کمناته مساحت به حد بسیار 14 سوتیخ مساحت دارد. شهر توس دهه آبشارون 280 تا معامله دارد. رقمای 49 زنگ واسه کنین. خلاص عبارت از 14 سوتیخ مبلوش پدرکا کسی میخره. خونه داروی داکمنت و سرتیفیکات قانون قویدش کردن. معلومات بیشتر رقمای 49 ده زنگ بزنین باز مصلحت میکنه. میگم نشاطی نرخش کمتر باز این طرف ارزون هم میشه. دوستان عزیز معلومات پراشه زنگ زده بگیرین. دوستان عزیز لایک رو بزنید. در کانال ما سعودو تیوی پادپیسات سکنین. نواری بعدینا نواری ماشین میشود. خلاص کسانی که ماشین خرم هستین در این کانال ما ماشین خونه نوار کرده میشود. میگذاریم با 11 خانه فروشی. خانه فروشی است که در ناحیه قمسانگیر کوچه لایق شیرالی 7 خانه مساحت 10 سوتیخه با نرخ 73,000 دلار سودا کرده می شود. انا همین خانه در حال باید چی سودا کرده شود. ناحیه قمسانگیر کوچه لایق شیرالی 73,000 دلار. واتساپ شون 2 تا رقمای اخیرش 01 ده یا که واتساپ دیگری اخیرش 2143. بانیا دارد. حجت خانه درونه دارد. بزرگ هسته در نزدیکیش مکتب مگزین پالیکلینیکا بالنیسا همش هسته. حجت 100% آب سویت هم دارد. اوغل خانه آشخانه 2 کوخنی 2 حجت خانه 4 طرفی خانه محکم دروازه دارد. خلاص جویبور آب هم هسته معامله میشود. میگذاریم با 12 خانه فروشی. خانه فروشی است که نزد حولگی 2 کمناته مساحت 4 سوتیخه شهر سربند لیوکند بخترآباد قرار دارد. با نرخ 130,000 سومانی سودا کرده می شود. خانه نزد مکتب 14 قرار دارد. لب دریا خب دریا کیروف قرار دارد. 2 کمناته 4 سوتیخ مساحت کلیدور حمام هم دارد. 1 ویرانت کلون هم دارد. مسئله آب سویت هسته کمبود نداره. آب سویت مکتب مقصد بیس پرابلم حجتاش هم 100% تخ پاسپورت داره. خریدار کنکرت نباشی زنگ بزن. نرخ مقصد اخیرش میگه
шаҳри Леваканд, Сарбанди Пешина, ҷамоати Гулистон, деҳаи Бохтаробода қарор дорад. ана ҳамин хона хулас савдо мешавад 130,000 сомонӣ ки боз муомилаи хубам дорад. дӯстон азиз, дӯстон азиз, ҳаракат кардем аз рӯи комментҳои шумо, аз рӯи хоҳишҳои шумо, бачаҳое ки дар комментари эфир нависен, дар ҳамон комментариҳои видео нависен, аз куҷои то чанд сома хоҳиш кардем, мо баъри шумо навор кардем. мақсад далши наворои моро тамошо кунен, дар ҳамон комментариҳо нависен аз куҷо то чанд сома хона мошин дар ко пешон мекунем. хоҳишаи ҳаматон по-братски канали Савдо ТВ-ро аз души дастгирӣ мекунем. касоне ки даромаден лайкҳоро бизанен, дар канали мо подписатсия кунен. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунем. бачаҳои азиз, чизе боша, хона, замин, мошин, квартира, ягон техника, аппарат, замин чизе бошад, дар WhatsApp рӯй кунем, рекламаш фурӯша мегзорем. боқӣ дар амони худо наворои мо дашт тамошо кунен. майли